Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шодем ки канали моро дастгирӣ мекунед ва то охири видео бо мо бимонед. Мо имрӯз анамихел як мурға селеком дар тафтон пухтанием ва барои пухтанш ман аввал ҳамин вилка қади анамихел шикоф мекунамша ҳама ҷоша, баъд мо нишон медиҳем ки чӣ кор кардан дар кор аст. Тамошобинон, барои соуси мариноваташ мо намеёра ҳозир майда мекунем. манам хел майда кардем шуна. Лимон монам мегирем. Иша мо барои вайш мекунем. Иша дар дурнаш мендозем. Места иҷа. Ва боз барои мо чӣ дар кор меша? Камтарам хел переци чорни ва камтар хел приправаи курица мехели. Ва иҷа бо соеви соус дорем. Мурч гирифтам. Ҳозир камтар ай приправа меандозем. Ана миқа ай ин приправа ва каме намак мендозем. Ҳозир бо мо дурнивайда намак кардагием ва каме равған мендозам. ман ҳами як чени ду қошуқ борем. ана баъд соеви соус майнам хеле акида ҳамаи магазинҳо мефурӯшанд, чизи арзонай. ирам як чени ду-се қошуқ борем мерезем. манами ду ё се қошуқ борем. ман ба чашм мешкардам ва ҳозир ҳамаша алдараш мекунам. манам хеле ва ҳозир мо нишон медиҳем ки чӣ хел вай монда мешавем. мана тамошобинон анамиқа томат мендозем. лимоне ки доштем ирам анамихел меҷафем дурунушта. ҳамаи сокша меҷафем хушрӯ ба мазза када. ана тамошобинони азиз, анамихел ҳама ҷоша мо хушрӯ тагу торша шакидем ба соусмон. ҳозир стреча карда дар холодильник мемонем дар муддати 1 соат борен. баъдан бо нишон метем чӣ хел тайёр мекунем. ана дӯстон, ҳозир бошад анамихел фалга монда камтар равған мешакумам ва баъдан бо нишон метем. и мурғи мо дар холодильник чанд соат истод. шобинон ҳозир бошад манаме қанатоша намиҷаоша фалга мепечонем. анаи почаоша намиҷаоша фалга мекунем ки то ки насӯза. инамиҷои вай мурғ обичне инамиҷош хоқ меша ва то пухтани дига ҷоша и тез яъне ки месӯза. барои ҳамин анамихел фалга мекунемша. ва ҳозир бошад духовкаи мо пеша ки гирон кардагием духовкара. дар духовка мемонем мобайнда то майнаҷа аввал градуси гарм намондагиам то 300 чанд градус. ҳозир пас мекунемша то 180 градуса анамихел мемонем як чанд дақиқа. дӯстони азиз, ман мурға бировардам. анамихел пухта. оли бо бурида мебинемша. анамихел сабз сурх шида. рости беҳад бушнағз.
манам хел тайёр шуд хӯроки мо тамошобинон. Хайр, то видеоҳои оянда канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк монед ва албатта ки видеоҳои нав ба нав дар пеш аст. Хайр дӯстон.